салом алайкум бинандагони азиз, бо шумо ҳастам Муслим, блоги тоҷик. Дирӯз дар Фаластин дар масҷиди Ақсо қувваҳои ишғолгари Исроил ба масҷиди Ақсо ҳуҷум карданд ҳангоми хондани намози таробеҳ ва мусалмонҳоро латтукуб карда аз дохили масҷид берун карданд ва чӣ қадар мусалмонҳоро захмӣ карданд ва чӣ қадар асир карданд. Ҳатто дар дохили онҳо занҳо низ буданд. ва ин ҳолат бори аввал нест дар Фаластин. муддати солҳои дароз аст ки ин мардум аз дасти қувваҳои ишғолгари Исроил зулм мебинанд. ва ҳамчунин ба мисли ин мардум дар Сурия, халқи мусалмони Сурия аз дасти Россия, Башор Асад, Эрон муддати 12 сол аст ки зулм мебинанд ва қатли он мешаванд. ва ҳамчунин дар Ҳиндустон ки аз ҷониби бутпарастон мусалмонҳо латкуб мешаванд ва хонаҳои онҳо ва масҷидҳои онҳо сӯхта мешавад ва онҳоро мекушанд. ва ҳамчунин дар Туркистон мусалмонҳо аз ҷониби ҳукумати Хитой зулм мешаванд. дар зиндонҳо чӣ қадар мусалмонҳо аз шиканҷа ҷони худро аз даст дода истоданд. ва ҳатто дар моҳи шарифи Рамазон, дар моҳи мубораки Рамазон, дар дохили ҳоҷатхонаҳо халқи мардуми мусалмони Туркистон дар дохили ҳоҷатхонаҳо рӯзаҳои худро кушода истанд аз тарси ҳукумати Хитой. ва оиди ин мавзӯъ касе ҳарф намезанад. на ягон блогер, на ягон мулло, ҳатто ҳастанд муллоҳое ки блогеранд дар шабакаҳои интернетӣ, на онҳо касе ҳарф намезанад. агар ягон кас барои реклама пули хуб пешниҳод кунад, ҳама ӯро реклама мекунад. ва имрӯз бошад хуни мусалмон рехта истад, касе парво надорад. ин аст мусалмонии мо. ин зулмҳо, ин машаққатҳо дар Фаластин бори аввал нест. муддати солҳои дароз аст ки ин мардум ин сахтиҳоро аз сар гузаронда истанд, ин зулмҳоро дида истанд аз ҷониби ишғолгарони яҳудӣ. ва ин яҳудиҳои ишғолгар намегузоранд ки мо мусалмонҳо ҳатто дар масҷиде ки ин аввалин қиблаи мо мусалмонҳо аст, намегузоранд ки ҳатто мо мусалмонҳо ибодат кунем. ва ҳатто халқи Фаластин намегузоранд ки дар ватани худашон тинҷу ором зиндагӣ кунанд. аллоҳ ба халқи Фаластин сабри ҷамил диҳад ва аллоҳ ин ҷамоати яҳудиёро ҳалок гардонад ва халқи Фаластинро аз зулми инҳо озод гардонад. аллоҳ ба кулли мусалмонҳо, ба кулли мазлуме ки дар Ҳиндустон, дар Туркистон, дар Сурия, дар Фаластин азоб мекашанд, аллоҳ болои инҳо нусрат диҳад. ҳаққи боқӣ дар амони аллоҳ бошед. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.